Компания «Формула-55» дает старт новогодней мега-акции. 155 555 сомни. Не упусти свой шанс выиграть суперприз. Переходи на сайт formula55.tj. «Формула-55». Делайте ваши ставки, господа. Xavi Hernandez дар Аврупо машҳур ба Чави Hernandez, ситораи футболи ҷаҳон ва Испания, аз он футболбозонест ки дар қитъаи Осиё ҳам ба ҳайси бозингар ва ҳам мураббӣ фаъолият кардааст. Чун маълумотҳои дақиқ аз ҳунарнамоияш дар Аврупо бештар аст ва ҳоло ба симати сармураббии Барселона масъулият дорад, кӯшидем амалкарди ӯро дар Осиё пеши назар орем. Xavi 11 июни соли 2015 ба ҳайси бозингари дастаи Асади Қатар муаррифӣ шуд ва шартномааш 3 соли ҳунарнамоиро дар ҳайати даста дар бар гирифта, имконияти ба сифати мураббӣ кор карданро дар пеш дошт. Дастмузди Xavi дар дастаи Асад 10 миллион евроро дар як сол дар бар мегирифт. Қаҳрамони мо бозии аввалинашро бо дастаи Ал-Мусаймир 13 сентябри соли 2015 гузаронид ва он бо натиҷаи 4-0 бо музаффарияти Асад анҷом ёфт. дар бозии дуввумаш ба дарвозаи Умсалол аввалин голашро ба нишон расонид. Xavi Hernandez аз соли 2015 то 2019 дар ҳайати дастаи Асади Қатар 82 вохӯрӣ гузаронида 21 тӯб ба дарвозаи дастаҳо задааст. дар ин баробар ба ҳамдастаҳояш 24 паси голӣ ҳам расонидааст. дар майдон 6959 дақиқа шаъну шарафи клуби футболи Асади Қатарро ҳимоя кард. Xavi дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳои Осиё 15 вохӯрӣ гузаронид, 4 гол зад ва 4 паси голӣ дод. аз ҳама муҳимаш шӯҳрати ӯ ба дастаҳои ширкаткунандаи Лигаи Чемпионҳои Осиё бетаъсир набуд. Xavi 12 маротиба бо бозубанди капитанӣ ба майдонҳои футболи Лигаи Чемпионҳо баромадааст. аҷиб он аст ки 4 голашро ба дарвозаи ду дастаи Ӯзбекистон, Насафи Қаршӣ 1 гол ва Пахтакори шаҳри Тошканд 3 гол равон кардааст. бо клуби футболи Асад Xavi ба ҳайси бозингар дар мавсими футболи соли 2018-2019 унвони чемпионии Лигаи Ситораҳои Қатарро соҳиб шуд. Асад аз 22 вохӯрӣ дар 18 тоаш пирӯзӣ ба даст овард, 3 мусовӣ ва 1 бохт дошт. таносуби тӯбҳояш 100/22 буду 57 имтиёзро ба худ ихтисос дод. ҳамон сол аз Зуҳайл дуввум ва аз Соилия сеюм шуданд. ҳангоми таҷлили ин пирӯзӣ ва таҳияи суратгузориш роҳбарони тими Асад манзарати Xaviро аз мураббии онвақтаи Асад Ҷезуалдо Ферейраи португалӣ боло медонистанд ва ба ӯ ҷойи марказии нишастро вогузор карда буданд. қаҳрамони мо ҳунарнамоияшро дар футбол баъди бозии Персиполис бо Асад соли 2019 дар варзишгоҳи Озодии шаҳри Теҳрон ба анҷом расонид. Асад аз Персиполис бо натиҷаи 2-0 шикаст хӯрд. баъдан роҳбарияти клуби футболи Асад Xaviро ба мавқеи сармураббии Асад пазируфтанд. бозии ин даста хеле зебою диданӣ шуд. Xavi тарзи бозии клуби дӯстдоштааш Барселонаро ки дар он ҷо аввалин қадамҳои худро дар футбол гузошта радиор гардид, дар амал пиёда кард. дар бораи тактикаи бозии ин даста тик-так хеле зиёд гуфта мешавад. дар мавсими солҳои 2020-2021 Xavi унвони чемпиониро аз нав бо Асад ба ҳайси сармураббӣ комёб гардид.
худи ҳамин мавсим соҳиби ҷоми амири қатар ва ҷоми шайх ҷосим ҳам шуд. Хавиро ба Барселона даъват карданд. бо супоридани подош ӯ ба Аврупо ба дастае ки аввалин қадамҳояшро гузошта буд баргашт. акнун чӣ натиҷа медиҳад?